мардум ҳама каса созен ина ҳоли сел омадагӣ чихи омада бошадкари дидестен намҷо чуқур замин наиро пуркат хайрат ҳамин буд агане ки ҳама қишлоқа мезад баъд ина хонаҳоро ялавамара она хонаро байнда дидестен ҳамун хона дуэтажа баланд буд гирдушда полни ҳама қишлоқ буд ҳама гирдаш ҳамаша пушондак на хонаҳои бехай тарсашона каришошона канда на дуртар нарем на хонаи худмонам кандагием на нам ҳавлиёмонам омадагием на поёно аку исунам ҳаракат кадеста усунам рафтеста ҳар ду тараф ҳозирашда рафтеста усуна мактабам задагием на мактаба мактабам корпуси главниш мондага иша задагия на бехбех хона буд хеле рост хона буд на ҷо хонаи хай ҳавлиштар омада назадам ин ҳавлиёш ана иҷа хона буд полни пушондагиам қатор қатор кӯча буд то нами пеши хона ипараш кати тарафи дасти чап кати рост раҳ буд нара хеле рост кӯча буд хеле се кӯчаи дига буд қатор қатор намиҷа полни хона буд ҳамаш таилоида мондага аку намису рафтеста аку ихе ба назар бигирем ина нисби ҳами чи ина дуртар бигирем нисби ҳами парсеза бигем лои ҷақидагида ина ҳами туғро сар шава у кансаш ина давло тамом мешава ина ба назар бигем нисби задагида ҳозир раҳи мошин бароро дадагӣ нест агарам рост барава урам ки зад дига мемонем ҳозираш да инами дар хонаҳои вайрон истодем чӣ кор кунем мона мардум озиам криша кандеста усу я барбараш мон рафт хонаҳоро полни пушондагия ягон чӣ гирифтагӣ нестан una кришаро бе ягонта биомина криша она криша бовуҷуда криша она криша тофтеста хона намаш она криша инҷоро полни пушондагия наметавои чӣ инам хеле хулас ҳама каса обод бошед.